мисоли 60 аз саволҳои кушод ҳосили ҷамъи x ва y-ро ёбед ки ҳамин системаро кор месозам. аз мо чӣ мехоҳад? x ҷамъи y чанд аст? онро мепурсад. нигоҳ кунед, модулҳои дараҷае аст. биёем барои осонтар шудан мо 3 дараҷаи x-ро a гӯем ва 2 дараҷаи y-ро b гӯем ва модулро аз нав нависем барои сода шуданаш. чӣ хел мешавад? a минуси 2 дараҷаи 2y ин чӣ мешавад? минуси b квадрат. чунки 2 дараҷаи 2y ман инро яхи навишта метавонам ва ин мо агар 2 дараҷаи b гӯем b квадрат мешавад баробари 65. ва 3x гуфтем решаи a ҷамъи b мешавад баробари 13. акнун модули мо ин шаклро гирифт ва аз инҷо мо чӣ ёфта метавонем? ман якум модулро яхе навишта метавонам. решаи a минуси b решаи a ҷамъи b баробари 65. ин аз айният мебояд ва дуюмаш бо ҳам хел мемонад. решаи a ҷамъи b баробари 13. нигоҳ кунед, ман дар якум ифода решаи a ҷамъи b-ро 13 дорам. яъне ин чӣ мешавад? решаи a минуси b зарби 13 баробари 65. аз инҷо ман хулоса бароварда метавонам ки решаи a минуси b баробари 5 аст. решаи a минуси b баробари 5 аст. решаи a ҷамъи b баробари 13 бошад. акнун модули ман ин шаклро гирифт. боз ҳам содатар шуд ва аз инҷо мо инро кор карда метавонем. чӣ хел? ҳарду модулҳоро ҷамъ кунам, 2 решаи a баробари 18 мешавад ва решаи a баробари 9 мешавад. a чанд мешавад? 81. агар a 81 бошад, b чанд мешавад? b-ро ҳам ёбем. решаи a 9 бошад, b баробари 2 мешавад. аз инҷо агар кор кунем. лекин ба мо a ва b лозим нест, ба мо x ва y лозим аст. акнун мебиёем ба аввала 3 дараҷаи x баробари чанд мешавад? 81. аз инҷо x-ро агар ёбем чӣ мешавад? 81 ман 3 дараҷаи 4 навишта метавонам ва x баробари 4 мешавад. ва мо гуфтем ки 2 дараҷаи y баробари b, b-ро ёфтем 4, 4-ро ман 2 дараҷаи 2 навишта метавонам ва y баробари 2. аз инҷо мо хулоса бароварда метавонем ки x ҷамъи y баробари 6 мешавад ва ҷавоби ин мисол 6.